дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Данғара дар саҳни беморхонаи марказии ноҳия майдончаи варзишии универсалӣ бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шуд. майдончаи зебову замонавии варзишӣ аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои машғул шудани кормандони беморхона ва сокинон хосан наврасону ҷавонони маҳаллаҳои атроф бунёд гардидааст. мо ифтихор аз он мекунем ки дар чунин шароити тинҷу орому осоишта ба чунин пешравиҳо ва дастгириҳои нодир ноил гаштем. мо ҷавонон барои пешрафти соҳаи варзиш кӯшиши беандозаи худро анҷом медиҳем. барои ҳифз ва беҳтар намудани саломатии фардӣ машқу тамрин ва варзиши бадан хеле муҳим мебошад. намудҳои гуногуни варзиш ки аз гузаштагони номдору шарафмандамон мерос мондааст василаи асосии пешгирии беморӣ мебошад. бунёди майдончаи варзишӣ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим рушди намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла футболи хурд мусоидат менамояд. минбаъд дар ин майдонча чорабиниҳои гуногуни варзишӣ ташкил шуда баргузории он ба беҳдошти солимии ҷомеа нақши муҳим мегузорад. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи варзиш ва таъмини тарзи ҳаёти солим таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. дар ин замина давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла ноҳияи Данғара иншооти зиёди варзишӣ бунёду навсозӣ шуда ба ҷавонону наврасон барои ба варзиш машғул шудан тарзи ҳаёти солимро пеш бурдан шароитҳои муосир фароҳам оварда шудааст. дар ноҳияи Данғара майдончаи варзишии наве ба истифода дода шуд ки ин боиси хушнудии ҳамаи мо ҷавонон мебошад. варзиш ин гарави саломатӣ аст ва варзиш ин пайвандгари сулҳҳои миллатҳо мебошад. мо хеле хушнуд ҳастем аз ҷаҳонигардии 25 май рӯзи футбол дар кулли дунё. ҷавонони варзишдӯсти ноҳияи Данғара аз қабули пешниҳоди президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ оид ба эълон намудани 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол аз ҷониби Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ифтихори куллӣ дошта баҳри оммавияти варзиши футбол ва тарғиби тарзи ҳаёти солим талош меварзанд.